Салом, як хабар. Читор метавон аз Эрон хорид шуд? Пас аз 5 рӯзи оғози даргирии миёни Исроил ва Эрон, сафорати Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Исломӣ аз тоҷикон дар Эрон дархост намуд, ки барои хорид шудан аз ин кишвар аз гузаргоҳҳои сарҳадии Туркманистон ва Озарбойҷон истифода намоянд. Хуруҷи шаҳрвандони Тоҷикистон тавассути гузаргоҳҳои Туркманистон ва Озарбойҷонро сафорати Тоҷикистон дар Теҳрон ҳамоҳанг менамояд. Шаҳрвандони Тоҷикистон дар Эрон, ки нияти тарк намудани ин кишварро доранд, метавонанд ба рақамҳои зерин ва ё почтаи электронии сафорат муроҷиат намоянд. Шаҳрвандон ба почтаи электронӣ нусхаи шиносномаи хориҷӣ бо зикри рақами WhatsApp ё телефони мобилии эронии худ ирсол кунанд. бо тарофаи суперқувва Азет Мобайл интихоб аст дост. Дар ихтиёри ту 9 суперқувва аст, ки тибқи хоҳиш метавон пайваст кард. Гигабайтҳо, дақиқаҳо, паём ва ҳатто обуна ба ZTV. тарофаро бо хости худ бисоз, суперқувваро пайваст кун. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.